салом бародарони азиз, ба ҳамаи шумо пешниҳод дорам. Нафароне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастанд ва дар дигар шаҳрҳо ҳастанд. Стабилизатор аз ҳама чизи хубтар ва настар барои сёмка кардани нафароне ки дӯст медоранд гаштананд. Ин на танҳо барои блогерҳо аст, балки барои ҳама нафароне ки хоҳиши наворбардорӣ доранд ва мехоҳанд ки наворҳои беҳтарин наворбардорӣ кунанд ва пешкаши дӯстони худ кунанд, на танҳо дар ютуб, балки дар тамоми сайтҳо. Дӯстони азиз, ҳозир мекушоям ва ба шумо нишон медиҳам. Стабилизатор чи аст? Стабилизатор яке аз беҳтарин паставкам гӯем хато намекунем ва ҳар он чизе аст ки дар вақти раҳ гаштан шумо навор мекунед. Дар вақти раҳ гаштан навори шумо беҳтарин навор меояд. гӯё ки шумо як кино сёмка дорем. ҳозир мемонем телефона. дӯстони азиз, бо диққат бошед. дар инҷо кнопкаҳо дорад. кнопка се намуд кнопка дорад. Якташ автоматически аст, полуавтоматически, охираш қулф мешавад. чӣ хеле ки шумо направление гиред, ҳамон хел телефон меистад. бинед, ҳозир мо гиро накарда телефонро мондагием. телефон гӯё ки овозон аст. дӯстони азиз, ин кнопкаро меҷоқем гиро мекунем. ҳозир ман камера бояд. ана дӯстони азиз, ман камераро гирон кардам. ана стабилизаторам гирон мекунам. бинед ки худаш аллакай рост мешавад. ана дӯстони азиз, ин бениҳоят чизи хубе аст. шумо дидаистед. дидед дӯстони азиз, кадом тарафе ки накунем, ин худаш як тараф меистад. дӯстони азиз, дар ҳолати наворбардорӣ кардан ба умри мо манами ролик бинед барои чӣ лозим мешавад. барои ин тараф гардондам, барои пеш қафо кардан. барои касе ки лозим бошад, бародарони азиз, нархаш он қадар қимат нест. вақте ки шумо раҳ мегардед, навор мекунед, стабилизатор стабилизируд мекунад. ҳамон хел наворбардорӣ мекунад ки дасти ман тоғ хӯресад. агар стабилизатор набоша, мана инхи мешавад. дидед телефон мана инхи мешавад. мана бинед дасти ман мисол тоғ мехӯрад. дидед, агар ман ин стабилизаторро биқапом, мана инхи мешавад. дидед, вақти нақапмаша тоғ намехӯрад. яъне вақти шумо раҳ мегардед, дастотон тоғ мехӯрад. ин беҳтарин аст. дӯстони азиз, агар шумо чунин стабилизатор лозим бошад, пас дар комментария нависед. дӯстони азиз, мо барои шумо албатта оварда мерасонем. агар дар шаҳри Екатеринбург бошед, мо адреси худро метиҳем, шумо омада гирифта мебаред. дар дигар шаҳрҳо бошед, агар метавонед через интернет аз дигар сайтҳо заказ кунед. нархи мо 4500 рубл аст. саволотон бошад, марҳамат. салом дӯстони азиз, боварӣ дорам ки шумо наворҳои моро ҳар рӯз тамошо мекунед ва имрӯз мо пешкаши шумо мекунем якчанд намуд микрофонеро ки барои шумо дастрас аст. нархи 1600 рубл ки бо микрофон ҳаст. шумо мешунавед ки чӣ қадар овози нафаре ки шумо наворбардорӣ мекунед, овозаш чӣ қадар омада истодаст.